Мижгона Самадова, варзишгари 19-солаи тоҷик, аз мусобиқоти осиёӣ оид ба кикбоксинг дар шаҳри Бишкеки Қирғизистон бо 3 медали тилло баргашт. Ин донишҷӯи соли аввали Академияи Вазорати умури дохилии Тоҷикистон гуфт, дар рақобатҳо аз бинӣ ва пояш лат хӯрд, аммо то лаҳзаи шикаст додани ҳарифонаш ба дард тан надод. Мижгона Самадова рӯзи якшанбе ҳамроҳи варзишгарони дигари тоҷик, ки дар маҷмӯъ 14 медали тиллоро ба гардан овехтанд, аз Бишкек ба Душанбе омад. Ӯ аз он гила кард, ки ҳангоми истиқболи онҳо касе аз намояндагони кумитаи ҷавонони варзиш ҳузур надошт. Ин варзишгари ҷавон гуфт, моро танҳо намояндагони академия ва наздикон пешвоз гирифтанд, дар ҳоле ки бояд масъули идораи варзиш меомад. мо ба Тоҷикистон дар маҷмӯъ 14 медали тилло овардем. Самадова гуфт, аз тарафи ниҳодҳои варзишии Тоҷикистон ҳимоя намебинад ва харҷи сафари охирашро ба мусобиқоти Бишкек низ Академияи Вазорати умури дохилии Тоҷикистон пардохтааст. ӯ гуфт, як замон дилам аз чунин бархурд сард шуда буд ва гуфтам, варзишро тарк мекунам, як сол боз дар академия мехонам ва инҳо хуб дастгирӣ мекунанд, мехоҳам ба варзиш идома диҳам. Ин духтари ҷавони тоҷик соли гузашта дар бозиҳои панҷуми осиёӣ дар вазни 60 кило дар риштаи кикбоксинг аввалин медали тиллоро аз ҳисоби варзишгарони тоҷик ба даст овард. Вай мегӯяд, пас аз бозгашт ба ватан ӯро Рамазон Раимзода, вазири умури дохилӣ, ба ҳузур пазирифт ва ба орзуяш, ки таҳсил дар академия ва бахусус бахши ҳуқуқдонӣ буд, расонд. Мижгона Самадова 19-сола ният дорад бо тамринҳои зиёд худро ба олимпиадаи соли 2020 дар Токио омода кунад. Мехоҳад дар олимпиада дар риштаи бокс нерӯ биозмояд.